восстановление дубликат не телефоной айфоной оригинали беу яъне истифода бурдагӣ дар магазини Realphone. Салому алайкум дӯстон, акнун шумо метавонед ки телефонҳои айфонои оригинали беу ай магазини Realphone харидорӣ кунед. Потоки нав якум потоки телефонҳои беу дар магазини Realphone омадагиянд. Неҳаҷа боша акай умеҷон полностью упаковка кардастай. Хок чанд хешак дастай брат? Ака хад инҷа кор мекунӣ. Брат. Ина пеш биёед. Телефонҳои фақат 13 Pro, 13 Pro Max, 14 Pro, 14 Pro Max ҳамин поток омадага. Любой телефоншон меояд хеле вибр мекунӣ, месанҷӣ, маххул дилид мегирӣ мерай. Батарейкашон ай 81 сар мешава, 82, 84, 86, 83, 80 боҷа 88 тани будай. Любой намуди батарейкаша ёфтанаш мумкин нест, что нархошон ай 41000 рубл сар мешава. Вобаста ай памят батарейка хайбат мегирем бо договор мекунем, мисол чанд сими ки мисол розӣ шуден ҳама қасмда иншоалло ки мегирен мерен. Ягон гуфтани ҳасти брат? Озӣ мегӯянд салому алайкум бачаҳо. Баъзеҳошон мегӯянд ки барои чӣ батареяҳошон инқадр пасти бадай, барои чӣ бигирем гуфта савол доданашон номумкин аст. Дар комментария ё ки чизе бошад, ман зарани ответом метиҳам. Хоб бардор нигоҳ кунед. Ҳастанд айфонҳое ки мисол ин нарх ҳам можад арзонаш бошад, аки вайша ман намедонам чӣ хел телефонай, барое ки дар ин нарх ёфта намешавад. Ҳаст телефонҳои айфон худтон ҳам медонед ки айфони оригинал чӣ хел мешавад, айфони фаршиу чӣ хел мешавад, айфони восстановление чӣ хел мешавад, барое ки дар YouTube пурраем хеле информатсия. Ман намегӯям ки вай безе вай ба нархи худаш арзанда. Ва телефоне ки мисол мо шуморо пешниҳод мекунем, телефони беу масалан нав масалан бигӯем як кас хамира хайлагӣ истифода бурдагай, нав будагай, просто ози ӯша вай фурӯхтааст, може 16 гирифтай, 17 гирифтай, може да. Ин беу ай 100%. Барои чи батарейкаш ай 86, 85, ай 90 поён ай, барои ки бародарои азиз, батареяш иваз шудагӣ нест. Ман метавонам ки батареяш иваз шудагӣ, батарейкаш ози иваз кунем, бигирем 100 душ бикунем. Лекин ӯша алакай ин батареяш иваз кардагӣ меша, ишам ба инобат бигирем. Ба кадом мисол батареяш поён ай, мақсад ҳамин, барои ки батареяро ҳоли иваз накардаем. И вақте ки шумо харидем мақултон нест батарейкаш, метавонед ки иваз кунед 3-4 ҳазор рубл, даже дар кор боша контактам метавонед тол, метавонед ки бемалол барен иваз кунед, батареяша бигиред. Саломат бошед. Мақсад чӣ гуфтани гап ки телефонҳо беуанд, беуи восстановление нестанд, беуи мисол ремонт хурдагӣ нестанд. Просто як даст истифода кардагай, мақул шудагӣ нест. Гуфтам яка телефони нав гирифтагай, иша мисол дар продажа мондагай. Агар шумо дам хе телефонҳои беу iPhone дар кор боша, метавонед ки ба магазини Realphone муроҷиат кунед. Рақамҳо дар рӯи экран, метавонед ки ба операторҳо занг занед ва ай нархи наво, ай памят, ай батарейкашон ҳама информатсияшона пурсон шавед. Адреси мо омаданӣ бошед. Адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зеленый ва магазини Realphone. Ногуфта намонад, мо дар ҷа авиакасса ҳам дорем, метавонед ки номери авиакассаро мемонед, любой сам билет ҳаста, метавонед ки занг занед ва ай нарх навои билетҳои Тоҷикистон, Узбекистон, кадом страна боша пурсон шавед.